Ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтарако бозам навори имрӯзаем аст. Анами намуд паплинои аҷоибот хушрӯи доинги фасони гуфтивай гапо якм сорт. Нигоҳ кунед духтарако, 3 метрш 60 сомонӣ нархи як донашай. Касе обтоби мегира бояд ча арзон мекунем духтаро. Ина духтарако ай ҳама ҳамина либос метем рулон духтаро ҳеҷ ки намегира рулон напурсед. Нигоҳ кунед духтаро рулон чӣ қадар ай. Як рулонш духтаро 120 метр ай. Баъд умуман рулон ам метем мақсад кадомиш ки рулон шуд ма шумо мегум. Нигоҳ кунед духтаро ниё борои навмона нархи як дона 60 сомон, нархи обтоби ма арзон мекунам духтарако. Шумо фақат вибр кунед дар WhatsApp ма партен духтаро. Дига нашод фақат дастсафка гап мезанем. Ма мағозаи худма айлиш кардам духтаро. Ина бинен фақат боромон барои дастсафка то вақте суроға медодум бай доштем савдогар доштем, савдогар надорум хидматоқаем. Фақат заказ мегирем духтаро. Нашод дастсафка гап занед. Дастсафка мекунем фақат духтарако. Ин рабина чиқа паплини хушру 3 метр 60 сомон нархи як дона. Нархи обтои айсета зиёд гирем бо ма арзон мекунем як духтарако. Ин се расветка дора. Ина бежвича дорад, сирх дорад, тёмна симни дорад да. Бани ин духтарако нигломун ҳастай 3 метр 60 сомонӣ. Ина духтаро кадомаш маҳқулай фақат ба WhatsApp кор мекунем. Дигар духтаро нуқтаи савдои хидмат духтаро фақат барои дастсафка тайёр кардам. Дигар мақсад маникюри намекунам. Материалам фақат мағозаи хидмат дай мағозаи нав мебирам мемонам. Бирда мисол бесангои бесанг, сангдораи сангдор видео мекунам мемонам. Фақат дастсафка қатӣ мекунем духтаро. Ина духтаро нигоҳ кунед ҳама паплина мохшура 3 метр 60 сомонӣ. Духтаро бо ниё дутта расветка дора. Ишам аҷоиба паплини ғавсаки хушрӯй. Дигар мо нуқтаи савдо фақат барои нуқтаи савдо гӯё надорем. Магазини хидмат гирифта вай кардагим, склад кардагим. Ина духтаро нира мепурстем надоштем, ҳозир дорем 3 метр 60 сомонӣ. Фақат нашод дастсафка нависен, хоҳиш мекунам духтаро. Марам дуруст бифаҳмед. Ина духтаро 3 метр 60 сомон. Айн сета расветка будай. Инем ҳама расветкоша 3 метр 60 сомон. Нархи дона обтон гирем бо арзон мешавад. Духтаро мегзарем ба ин қисмаш. Немиёрам ҳозир жанаричи ҳаст 3 метр 60 сомон. Тикровкамон чанамдай рулонам метем. Рулоно 40 метриян духтаро. Аввал суроға медодум магазин шуда будум да савдогар доштум, ҳозир надорум. Как склад ам магазин ҳастай. На вибротон дар WhatsApp скрин када равон кунед духтаро.